варзи манор. варзи манор дар маркази ноҳияи Айни ҷойгир будааст. Таҳкурсии сангии ҳаҷмаш 4 × 4 метр бо баландии 1,7 метр иборат аст. аз хишти хоми 37 × 22 ва 7,5 сантиметр сохта шуда, дар дохилаш зинапояи тобхӯрда дорад. қисмати болои манор хароб шуда баландии он 13 метрро ташкил медиҳад. манор мансуби асрҳои 10-12 мебошад. Vars Minaret. The minaret is located in the center of Ayni district. The base of the minaret is made up of 4 meter stones of square form with a height of 1.7 meters. The walls are made of adobe of 37, 22, 7.5 centimeter. Inside the minaret there is a spiral staircase. The upper part of the minaret has collapsed and the preserved height is 13 meters. The minaret dates back to 10-12 centuries. Варский минарет. Минарет расположен в райцентре Айни. Основание минарета состоит из каменного цоколя квадратной формы размером 4 на 4 метров, высотой 1,7 метров. Размер сырцового кирпича 37 на 22 и 7,5 сантиметров. Внутри минарета имеется винтовая лестница. Верхняя часть минарета разрушилась. Сохранившаяся высота 13 метров. Датируется 10-12 веков.